салом дӯстон, имрӯз мехоҳем баҳратон оиди идентификатсияи ҳамёни киви маълумот дода бошем. Ома бошед. умуман идентификатсияи ҳамёни киви чӣ медиҳад? Шояд шумо гӯем аз хизматрасонии интернетӣ истифода мекунед ва он ҷо бояд пардохт карда бошед. Пас барои пардохт мо аз ҳамёни киви истифода мекунем. Барои он ки маблағи пардохт гӯем ба шумо мушкил наорад, яъне гузарондани маблағ ба шумо бояд идентификатсияро гузаред. тарзи гузаштани идентификатсия албатта тариқи сайт ҷорӣ шудааст, лекин бисёран он ба шаҳрвандони Россию, Беларус тааллуқ дорад. Барои шаҳрвандони мисол Тоҷикистон бошад, бояд тариқи ана ин адресҳо, суроғаҳо худатон бо шиноснома равед ва муроҷиат кунед ва баъди оне ки муроҷиати шумо қабул шуд, ба шумо паёмак меояд ва дар идомаи паёмак метавонед идентификатсияи худро пурра кунед. он ссилка истинодие ки ба мо омадааст тариқи сообщение мегузарем. регистратсияро дақиқ мекунем. ва чун ба сомона ворид шудем, ва чун ба сомона гузаштем, ана ин ссилка моро интизор аст. инҷо аз ссилкаи у вас есть активная заявка на идентификацию. ба ин тариқи иснод мегузарем, ба чун перейти кардем ва заявка на идентификацию мегӯем подтвердить. чун подтвердить кардем, аз мо 4 рақами охирони шиноснома паспортро пурсон мешавад. онро даровардем, подтвердить. анакнун интизор мешавем боз як паёмакро ки гӯем статуси моро активатсия мекунад. ана омад паёмак. паёмакро медарорем ва чун дидед статус идентификатсия шуд ва анакнун ба мо гӯем бисёр роҳҳои маблағ, пардохти маблағ ба бисёр хизматрасониҳо кушода шуд дӯстон.